дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. нахустин парвози мунтазам ба Русия доир нагашт. рӯзи якуми даъват чанд фоизи нақша иҷро шуд. тоҷикистон воридоти мошинҳоро афзоиш дод. масҷид, митинг ва ҳабс аз теъдоду талаб то оқибати эътирози рӯзи ҷумъа дар Москав. биное дар маркази Москав оташ гирифт. ширкати ҳавопаймоии Ютер қарор буд шаби гузашта нахустин гурӯҳи шаҳрвандони Тоҷикистонро тариқи парвози мустақим озими Москав гардонад, аммо он бидуни мусофироне ки асос барои вуруд ба Русияро надоранд парвоз кард. нахустин парвози мунтазам пас аз эълони кушодани марзҳо мебоист шаби гузашта соати 2 бо вақти душанбе доир шавад. бино ба иттилои манобеи Спутник Тоҷикистон 249 нафарро аз ин сафар боздоштанд, гуфта мешавад. ҷониби Русия хостааст ки танҳо ба афроде ки асос доранд иҷозаи парвоз дода шавад. ба иттилои манбаъ сабаби аслии нигоҳ доштани онҳо асос надоштанд барои вуруд ба хоки Русия, гуфта мешавад. танҳо ба парвоз афроде ки шаҳрвандӣ ва ё иҷозаи иқомат беморанду барои табобат ҳуҷҷат доранд ва даъватномаи корро доранд роҳ дода шуданд. аз ин миён 249 нафари дигарро ба парвоз роҳ надоданд, афзуд ин манбаи Спутник Тоҷикистон. ҳамзамон тест оид ба надоштани коронавирус аз 169 нафар қабул нашудааст ки ба гуфти ин манбаъ он низ хеле гарону барои муҳоҷирон мушкил аст. ин манбаъ гуфт дар назар аст мусофирони бозмонда дар доираи парвози мунтазам санаи 9 апрел сафар кунанд. вазорати дифоии Тоҷикистон мегӯяд дар рӯзи якуми даъвати навазкорон ба артиш 83% нақша иҷро шуд. дар нахустин рӯзи даъвати баҳорӣ ба артиш аввалин шуда 8 шаҳру ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нақшаро иҷро карданд, хабар дод Фаридун Маҳмадализода, сухангӯи вазорати мудофиа ба Амидховар. манбаъ афзуд иҷрои нақша дар вилояти Суғд 8.3%, дар вилояти Хатлон 12.5%ро ташкил дода, ноҳияи Носири Хусрав аз иҷрои пурраи нақша хабар дод. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои нақшаи даъвати навазкорон 19.6% ва дар шаҳри Душанбе 47%ро ташкил дод, изҳор дошт Фаридун Маҳмадализода. ёдрас мешавем ки ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи даъвату гусели шаҳрвандони ҷинси марди аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар 2 мавсим баргузор карда мешавад. طبق اطلاع وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو در جمهوری کارخانه‌های وصل‌کنی اتوبوس‌های مسافربر و تراکتورهای کشاورزی تأسیس داده شدند. با اطلاع اجنسی امور کشور در مقایسه با ماه‌های ینور فوریه سال 2020 واردات وسیله‌های نقلیات 7.5% یا خود بیش از 3.4 میلیون دلار افزوده است، می‌نویسد اویستا. حجم عمومی واردات ماشین‌ها در این دوره سال روان بیش از 48.8 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. تاجران ماشین باوری دارند که افزایش واردات وسیله‌های نقلیات به احیای طلبات آن در بازار داخلی وابسته است، گرچند که نرخ سوزشواری از اول سال روان منتظم بالا رفته است. ҳамоиши эътирозии рӯзи ҷумъа дар шаҳри Москав ғайриқонунӣ буда бо ҷалби пулис пароканда шуд, хабар дод манбаъ дар сафорати Тоҷикистон дар Москав. ба иттилои масъули намояндагии дипломатии Тоҷикистон даъватҳо ба ҳамоиш дар масҷид дар хиёбони Мир садо доданд ва гурӯҳе дар пайи ин даъватҳо сӯи бинои сафорат раҳсипор шуданд. сабаби ин ҳамоиш депорти Иззат Амон, фаъоли ҷамъиятӣ аз Русия ва боздошташ дар Тоҷикистон арзёбӣ мегардад. манбаъ афзуд ки ҳудуди 150 нафар дар ин ҳамоиш иштирок доштанд ки ин амалашон ғайриқонунӣ буд. мардум бояд донанд ки барои гузарондани митинг иҷозатнома гирифтан зарур аст. иштирокдоронро бидуни зӯроварӣ боздошт ва ба мошинҳои милиса бор карданд. касе осеб надид. акнун онҳоро барои митинги ғайриқонунӣ муҷозот интизор аст, изҳор дошт мақомдори сафорат дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон. ҷонибдорони Иззат Амон маҳрум шуданаш аз шаҳрвандии Русияро ғайриқонунӣ хонда барқарор кардани ин ҳуҷҷат ва баргардонданаш ба Русияро талаб доранд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд Иззат Амонро бо гумони қаллобӣ ва аз худ кардани пули корафтодаи дар ҳаҷми 40,000 рубл ва 1,000 доллари амрикоӣ боздошт карданд. дар Москав дар як бинои воқеъ дар наздикии метрои Парк Культур сӯхтори шадид рух дод. хадамоти ҳолатҳои фавқулода хабар доданд ки қариб 100 нафарро аз дохили бино кӯчониданд. дар бинои 7 ошёна якчанд нуқтаҳои хӯроки умумӣ мавҷуданд, аз ҷумла дар ошёнаҳои якум ва дуюм тарабхонаи тезпази Бургер Кинг KFC, инчунин дафтари ширкати Мегафон ҷойгир аст.
тибқи маълумоти пешакӣ сӯхтор ягон талафот дар пай надорад. сомиёни азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъоти хабар ба поён мерасад. пеш аз фарҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво барои имрӯз санаи 3 апрели соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон имрӯз ҳаво дар шаҳри душанбе офтобӣ буда ҳарорати ҳаво аз 6 то 19 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри хуҷа низ ҳаво офтобӣ пешгӯӣ карда шуда ҳарорати ҳаво аз 8 то 15 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри панҷакент ҳавои офтобӣ ва дар бегоҳ бошад боронӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво аз 10 то 19 дараҷа гарм мешавад. баъди соати 17 бегоҳ боридани борон дар назар аст. бонки миллии тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муқаррар кардааст. 1 доллари амрикоӣ 11 сомонию 31 дирам, 1 евро 13 сомонию 32 дирам, 1 рубли русӣ 14 дирам. ин буд барномаи иттилоъоти хабар. то барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.